Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай шаби 6 ба 7 декабр турнири калон UFC 323 баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигари бразилӣ Майрон Сантос хоҳад шуд. Дар ин навор мо оиди бартарии онҳо ба шумо маълумот медиҳем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин муҳориба мегӯем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. оғоз мекунем аз рекорд сину сол ва қадду қомат. Муҳаммад Наимов 31 сола буда 1,75 сантиметр қад дорад. Рекорди касбии ӯ бошад аз 13 ғалаба ва 3 бохт иборат аст. ғалабаҳо 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад 1 бохт бо тариқи сабмишн ва 2 бохти дигар бо қарори доваро. Майрон Сантос бошад 25 сола буда 1,75 сантиметр қад дорад. Рекорди касбии ӯ бошад 16 ғалаба ва танҳо 1 бохт, 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 8 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Ягона бохти ӯ бошад бо тариқи нокаути техникӣ рух дода буд. Акнун мегузарем ба таҷриба ва стили ҷангӣ. Наимов ва Сантос 6 сол калонтар аст, лекин ба ин нигоҳ накарда таҷрибаи онҳо қариб ки баробар аст. Аммо аз сабабе ки Муҳаммад дар UFC аз Сантос зиёдтар муҳориба гузаронидааст, гуфта мешавад ки дар таҷриба ӯ каме бартарӣ дорад. Наимов зарбазан аст, баъзе ҷангии ӯ теквандо аст, лекин чанд соли охир ӯ гӯштини худро хуб кардааст ки акнун онро зиёдтар истифода мебарад. Яъне Наимов ҷангори ҳаматарафа аст, ҳам гӯштин гирифта метавонад ва ҳам дар стойка ҷангида метавонад. Ана Майрон Сантос бошад зарбазан аст, ӯ доимо муҳорибаҳои худро дар стойка мегузаронад ва кӯшиш мекунад ки муҳориба ба замин наравад. Чӣ гуна ки қайд кардем, Наимов ҷангори ҳаматарафа аст. Агар корҳои ӯ дар стойка барор нагиранд, пас ӯ ба гӯштин мегузарад. Муҳаммад рақибро ба нокаут ва нокдаун равон карда метавонад, лекин ҳамчунин худаш низ зарбаи сахт сар дода метавонад. Сантос бошад нокаутёри тоза нест, ӯ дар стойка хуб меҷангад ва дар он ҷо худро хуб ҳис мекунад. Агар барои ӯ имконият пайдо шавад, пас рақибро нокаут карда метавонад. Сантос аз текдаунҳо ҳимояи хуб дорад, лекин ӯро ба замин афтонида мешавад, агар ки рақиб кӯшиш карданро идома диҳад ва лаҳзаи хуб интихоб кунад. Дар замин Майрон хатарнок нест, чунки греплинги хуб надорад. Наимов бошад гӯштини озоди хуб барои текдаун гузаронидан дорад ва ҳамчунин ӯ ҷуҷитсои хубтар дорад ки рақибонро бо тариқи усул шикаст дода метавонад, агар ки чунин имкониятро пайдо кунад. Аз ҳамин сабаб дӯстон, муҳориба дар куҷо мегузарад аз худи Муҳаммад Наимов вобаста аст. Ҷанг дар стойка 50 бар 50 аст, чунки як зарба метавонад бозиро дигаргун кунад. Ана агар ки муҳориба дар замин гузарад, пас Наимов дар он ҷо бартарӣ дорад. Майрон Сантос як бохт дорад ки бо тариқи нокаути техникӣ рух дода буд ва дар ҳамон муҳориба рақиб бо ӯ гӯштин гирифта буд. Майронро ба замин афтонида граунд энд паунди худро ба кор даровард ва бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. Муҳаммад низ ин корро такрор карда метавонад. Лекин дӯстон, дар чанд муҳориба дида мешуд ки Наимов дар раундҳои охир хаста мешавад ва агар ки ӯ бо рақиб гӯштин гирад ва ҳамаи қувваи худро сарф кунад, пас раундҳои охир барои ӯ вазнин мешаванд. Прогнози мо дар ин муҳориба чунин аст: агар Наимов эҳтиётона дар стойка кор карда дар лаҳзаҳои даркорӣ рақибро ба замин афтонад, пас ғалаба ба даст оварда метавонад. Лекин агар ки Муҳаммад бо рақиб дар стойка қувваозмоӣ кунад, пас он вақт шанс 50 бар 50 аст, чунки ҳар дуяш зарбаҳои вазнин доранд ва чӣ гуна ки қайд кардем, як зарба метавонад ки бозиро тағйир диҳад. Худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? Ба фикри шумо ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом мерасад? Фикру ақидаҳотонро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.